25000 بعد برای مهمانو یا 5 کیلو بپول نیست. طرزی проверкаи документҳо машғул мешавад. бибинен хӯрданро бибинен кайф кунед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. тамошобинони азиз, ҳатман дар видео лайк монед. чӣ хеле ки аз номи видео диден, аллакай медонем ки дар чӣ мавзӯъ ин видеоро пешниҳоди шумо мегардонем. аввалан дар ҳамин ҷо ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метиҳам. нафароне ки ба футбол интерес дошта бошанд, агар мо як силка дар комментария закрепит кардаем, ҳамун силка бидорен регистратсия кунен ва истифода барен, соҳиби 5300 сомон бонус мешен. ҳатман бидроен силкаи сарпарасти мо мебошад. оиди сафар кардан ба ҷумҳурии Узбекистон ва шаҳри Тошкент. аввалан оиди нарху навои билет гап мезанем. нархи навои билет аз шаҳри Душанбе ба Тошкент дар ҳар рӯз ҳар хел мебошад. шумо худтон ин чиза хуб медонед. лекин минимални аз $100 сар мешавад то $150 дар бар мегирад аз Душанбе ба Тошкент. ва баъдан оиди нархи навои гостиницаҳои Тошкент ба шумо мефаҳмонам, видеоша мемонам тамошо кунед. дар Тошкент гостиницаи айҳама қимат Хилтон мебошад ки як рӯзаш баробар ба $500-600 мебошад. вале боз ҳаст чандин гостиницаҳои дигар ки нархҳои миёна доранд. мисол мегирем, агар нархи гостиницае ки айни ҳол мо қарор дорем 2 миллион мебошад. 2 миллион сумми узбекӣ ба доллар $200 дар бар мегирад. ва сабаби асосии мо сафар карданмон ба Тошкент барои ҷарроҳӣ кардани чашмо. акнун бо гостиницаро дар видео нишон метаҳем, марҳамат тамошо кунед ва мо чӣ кор мекунем дар гостиница дар видео ба ҳамаи шумо нишон додагем дар вақтҳои холигии худмон. ва дар уҷа оиди проверкаи документҳоам гап задагем. нафароне ки мехоҳанд проверка кунанд документҳои худшона, яъне патентшон сӯхтагӣ ҳаст ё ин ки не, рақамҳое ки дар рӯи экране ватсапашда бинависонед, ҳатман 100% проверка мекунад. мо ба ҳар куҷои сафар кунем, инам якта ноутбукча дорем, инам якам корои канала бисёртар пеш мебарад. яъне ки ма фақат барномаҳоро мекунам, ба саволҳо ҷавоб мегардонам, якам бисёртар ба тарзи проверкаи документҳо машғул мешавад. иҷа гостиницамона ҷои хоб монад. як бор нишонатон битам. нормальне удобстваш барои дода мешавад. деда ванашай иҷа коридорай даро ҳар як номерам. иҷа беруни гостиницаи печи гостиницаи ҷои тихи спокойне. иҷа ресторани як миллиардери Узбекистон будай, Алишер Усмонов. анави ипараш магазинай, ипараш тестайёрай ва болодам хе гостиницаоам. ва як масъалаи муҳими дигар дар шаҳри Тошкент, нархи навои таксӣ. дар ҳолате ки ба ҷумҳурии Узбекистон сафар мекунед, ба ҳамаи шумо тавсия метиҳем ки аз Яндекс таксӣ истифода бубаред. чунки мисол аз раҳ рӯ вақте ки шумо таксӣ меқапен, 2-3 километра 40-50 ҳазор сумми узбекӣ мегӯянд. вале дар ҳолате ки агар шумо аз Яндекс таксӣ заказ мекунед, дар ин ҳолат 2-3 километр 10,000 мешавад, яъне 10,000 10 сомони тоҷикӣ мешавад. аз 40-50 ҳазораш 40-50 сомона дар бар мегирад. по-русски вообще не можете говорить? Знаю. чуть-чуть, да? Понимаешь, ну, говоришь. Понимаете, говорить не можете, да? Да. Siz aldanmaysiz. баъд мошинои крутои дар иҷа беҳад камай, аз сабабе ки иҷа дар растамошка қиматай. мисол мегирем, агар Lexus-а $20,000 бихарӣ, растамошкаш $20,000 дига мешавад. ё мисол мегирем, ягон Ferrari мехарӣ $1 миллион да, $1 миллион дига растамошкаш мекунӣ. ай ҳамин сабаб ҳамаш мошинои узбекии худшонанд.
ва боз як масъалаи муҳими дигарро ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонам. нафароне ки ба ҷумҳурии ӯзбекистон сафар мекунанд 3 рӯз ҳақ доранд ки берегистратсия гаштугузор кунанд. зиёда аз 3 рӯз истодан аллакай зарур меояд ки бояд ҳуҷҷат кунед, яъне ки регистратсия кунед. дар ҳолати регистратсия накардан вақте ки дар қадри раҳ мисол мегем мабодое ки ягон коркунои милитсия аз шумо ҳуҷҷат мепурсаву нигоҳ мекунанд ки шумо аллакай тӯли 1 ҳафта шид истодагиен дар ӯзбекистон ва регистратсия надорен, ба мисли федератсияи русия метавонанд ки аз ӯзбекистон депортатсия кунанд. ба ҳамин хотир ин нозукиро хуб ба назар бигиред. ва баъдан боз ба яке аз бозорҳои калонтарини шаҳри Тошкент сафар кардему нарху навоҳоро пурсон шидем. видеоша мемонем, тамошо кунем. мо як бозорш омадем, бозори калон будай 400 ном дорад. аз медурем нарх навора нишонатон метиҳем. ба бозори гипразем монам дар шаҳри Душанбе. тухм майски тухм 1400 1.5 сомон мешавад ба сумми тоҷикӣ. чанд сумаи килоши бародармон тоҷикӣ намедонистем? 25000 а? баъд барои меҳмоно я 5 кило бепул нест? 25000 ба сумми тоҷикӣ 30 сомон меша харид. аз сабабе ки ба традитсияҳои худ мо наздикам, ҷои бегона наметавонем. аш мо даст митонем лайк монем дар видео, мо дальше тамошо кардан шуд. дар инҷа арзонтар буда, қариб 300 метр разница доранд. дар инҷа 15000. оли поёнтар бирем, ба фикрам 10000 ая ака? 15 ҳа? дар инҷа бисёртар тоҷикиро истифода мебарен ака? Вай бозор шоли тоҷик вана чамо писта бозор аст, писта бозор 2 метр. Ҳамаш тоҷик ургу. Ин либоса аст. баъде ки мо аз бозор берун биромадем ва айни ҳамон вақт абед буд, бениҳоят гурусна будем ва хостем ки дар ягон ҷо ош бихӯрем, чунки бисёре аз нафарҳо ошои ӯзбекистона таъриф мекунанд ва мо аз чандин касоб пурсон шудем ки оши бамаза дар куҷое дар ҳамин Тошкент. ба мо тавсия доданд як ошхонаро бо номи Бешқозон, яъне ки переводи Бешқозон 5 дег мешидай. дар шаҳри Тошкент аз ҳамин ошхона 5 та мебошад. бениҳоят таомҳои хуб ва болаззат дорад. видеоша тамошо кунед. бародарони азиз, ина мо айни ҳол қарор дорем дар яке аз ошхонаҳои беҳтарини Ӯзбекистон бо номи Бешқозон меган. дар Ӯзбекистон ай ҳама ҷои оши бамаза ҳамиҷаро тавсия доданд. чандин нафарро пурсидем. касе ки дар насибаш бошад омад дар Ташкент, ҳатман оши Бешқозон бигем ва биёен бихӯрен, ҳаловат бибаред. дина як чанд нафар гуфт ки Ташкент ҳам қатъи ҷо мерафтагӣ, яъне лерика дар назар дорам. не бародаро, қатъи инам яка омадагиам, канали Али ТВ-ро пеш мебара агар бидонед. ва як чиза хотиррасонтон мекунам ки видеои Дубай, яъне ки маълумотҳо оиди Дубай дар канал ҳастаед, омада тамошо кунед. ва ин видео маълумотҳо оиди Ташкентае. чизеро ки тонистем сиёмка мекунем. инҷа оши таърифишонай бибинен, хӯрдана бибинен, кайф кунед. оли оши мара наовардан, ма тамошо дорам фақат. чӣ хелай? ба таъриф ҳама арза ё не? На самом деле ош так не атарида, кадом миад Ташкент ҳатман биёяд. тамошобинони азиз, оиди як масъалаи муҳими дигар ба шумо мефаҳмонам. мумкин дар инҷа савол ба миён биёяд аз ҷониби тамошобино ки кору фаъолият кардан чӣ гуна мебошад дар шаҳри Тошкент. ман чандин ҷойҳое ки сафар кардам, махсус бозорҳода дар видео мондагӣ будам, ҳамонҷа дар тоҷикҳо ҳастанд ва махсус дар клиникае ки ман рафтам барои муоинаи тиббӣ гузаштан. дар ҳамонҷа як бародари хидмон аз ҷумҳурии Тоҷикистон кору фаъолият мекардай ба ҳайси охранники ана ҳамон клиника. умуман дар бисёр ҷойҳои ана ҳамин шаҳри Тошкент махсус тоҷикҳо дида мешавад ки кору фаъолият мекунанд. мисол мегирем, агар дар шаҳри Тошкент бисёре аз нафарҳое ки дар Бухоро зиндагонӣ мекунанд забони тоҷикиро хуб медонанд, вале махсус нафароне ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд, дар Тоҷикистон калон шидагиянд, дар шаҳри Тошкент ҳам дар бисёр ҷоҳош дида мешавад кору фаъолият мекунанд ва музди маошаш
минималиш мумкин дар як моҳ 7-8 миллион боша. 7-8 миллионаш баробар ба $800 мешавад. баъд як чизи дигарам гуфта мешавад ки бисёри нафарҳо барои тамошо кардан, барои сайргашт кардан ба ҷумҳурии Узбекистон сафар мекунанд. бениҳоят ҷойи хуб аст. аз ҷумла Самарқанд ҷойҳои хуб дорад ва Бухоро ҷойҳои хуб дорад. махсус Ташкент ҳам шаҳри хуб аст барои тамошо кардан ва барои ягон кору фаъолият агар омаданӣ бошем, кору фаъолиятона мекунем, боз абразна сафар карда мерем ба ҷои дар кори хитона. ин маълумотҳое буд ки мо ҳамин қадар успеҳ кардем, ҷамъоварӣ кардему сиёмка кардем ва имрӯз пешниҳоди шумо гардонидем. ҳатман видеоро дастгирӣ кунед, лайк бимонед, ба дигарорам равон кунед. интизор бошед, бо худо хост ки ягон ҷои дига сафар кардем, ҳатман видео карда пешниҳоди шумо мегардонем, чунки шумо худтон медонед мо ҳар ки ҷои сафар мекунем як видео дар ҳамуҷа ба навор мегирему пешниҳоди подписчикои худ мегардонем. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com